меҳмони навбатии мо дӯстони азиз Музаффар Шодиев, ҳунарманди шинохтаи театр ва синамои тоҷик имрӯз ба бахши мо ташриф оварданд. Хуб, шуморо хушомадед мегӯем ба бахши Хуриш. Музаффар, мегуфтед ки хурише ки мо имрӯз баҳри тамошобинони телевизиони Баҳористон омода месозем чӣ ном дорад ва аз кадом намуди маҳсулот омода карда мешавад? ҳозир ман ба шумо таърихи ин хуришро нақл мекунам, пайдоишашро. Хеле хуб. Чӣ хеле ки шумо ҳозир манро гуфтед, як рӯз ман ба хона баргаштам, донишҷӯ будам. нигоҳ мекунам дегу табоқ ҳама чиз холӣ, хеле гурусна будам. хостам чизе хӯрам, дари яхдонро ҳуй карда дидам ки ҳамин маҳсулотое ки ҳозир шумо мебинед ҳамин чизо истодагӣ. вақте ки ҳамаи ҳаминҳоро гирифта реза карда омехта кардам, хеле хӯриши бомазаам шуд. ман хостам ки ҳамин хӯришро пешкаши шумо, пешкаши тамошобинон гардонем. Хеле хуб. Аҷиб аст. Намуди хуриши мо чӣ гуна мешавад? ман тасмим гирифтам ки ин намуди хуриш ба парча монанд шавад. Мегуфтед ки кадом маҳсулотҳо дар ин хуриши мо истифода бурда мешаванд? чӣ хеле ки инҷа дида истодед, барги хуриш, ҷавори маккат, тухм, ҳасиб, кабудӣ, помидор, майонез, қаламфури булғорӣ, панир, бодиринг ва дигар чизҳоро худатон дида истодед. Хеле хуб. Аз чӣ оғоз мекунем ва ман чӣ корро бояд анҷом диҳам? Рафаэлҷон, шумо бодирингро аз турбтарушак гузаронед, ман помидорро реза мекунам. Хеле хуб. Ман бодирингро мегузаронам. Марҳамат ба шумо. Помидор. ман дар чанд филм бозӣ кардам, нақш офаридам. чӣ хеле ки мегӯянд вай сароянда чанд суруд мехонад, аз як суруд муваффақ мешавад. морам дар чанд кино нақш офаридем, аз ҳамин филми Сукут дигар муваффақ шудем. Яъне зиёдтар баъд аз ҳамин филм шуморо шинохтанд. Ман бодирингро шудам. ҳозир лозимиашро мегирам. ман бодирингро ба чабок омехта кунигирам. акнун боз чӣ кор кунам? боз шумо булғориро низ ҳамин хел аз турбтарошак гузаронед. Хеле хуб. Хуб, шумо тухмро гирифта реза кардед, як дона помидори дигар монд. Барои чӣ лозим аст? як дона помидори дигар барои ороиши хуруши мо лозим аст. лозим аст, бале. Хеле хуб. ана ин тухмро мо бо помидор бодиринг омехта кардем. ана ин тухми дигарро чунин дида истодед, зардиашро аз сафедиаш ҳозир ҷудо мекунем. ман фаҳмидам. Сафеди тухм барои ороиш лозим аст? бале. хуб, Музаффар, аз болои булғори сурх сабзашро ҳам гузаронам, ҳеҷ гап нест? ҳеҷ гап нест, гузаронваям. акнун зарди як тухми дигарро андохтем. акнун ҳасибро реза мекунем. Хеле хуб. ҳасибро бо чунин тарз реза мекунем. Хеле хуб. ана мегӯянд ин доира реза мекунед ё ин ки аз ин ҳам хурдтар? аз ин ҳам хурдтар реза мекунем. ҳасибро ҳам бо инҳо илова кардем. Хеле хуб. булғори кифоя аст, инро ҳам илова кунем. аз болои булғори каме ҳам ҷувори макка илова мекунем. шумо манаин панирро гирифта аз турбтарошак гузаронед. дар болои тахтича гузаронед. ман бошам тарзи кори шуморо назорат карда баҳо медиҳам. яъне ки то чӣ дараҷа ман аз уҳдаи ин кор мебароям? бале. агар ман ягон тарабхона кушоям, ҳатман Рафаэлро сарошпаз корба мегирам. чӣ гуфтед, Рафаэл? ман сарошпаз шуда намехоҳам, чунки касби ман дигар аст. манам тарабхона накушодам, манам даромади гап гуфтам. аҷиб. акнун кифоя аст. кабудиро реза кунем. акнун ин кори шумо кифоя нест. акнун шумо майонезро илова кунед. ман омехта мекунам. марҳамат ба шумо чангак барои омехта кунӣ.
акнун хӯришро бо лаълӣ мегирем ба ороишаш шурӯъ мекунем. خیلی خوب. Lali. Devam ediyoruz evet. Bedman kabile neysem şunu bağladım. акнун навбати ороиш омад. Ман помидорро реза мекунам, шумо тухмро аз турктароша гузаронед. ман ин қадар кифоя аст. Do'stoni aziz, voqean ham qurishi mo ba parcham monand shуда iftodast. Mo rangi surxi parcham ro tayyor kardem, ha? бале, Aniqtarash Muzaffar. акнун ман бо сафеди тухм ранги сафеди парчамро месӯзам. Шумо кабудиро майда кунед. Fikiram kame kabudi lozim ast. бале, бале, бале. Qo'yasiz. кифоя аст. Voqean ham do'stoni aziz, qurishi mo ba parcham monand shud. Aknun акнун мо дар ранги сафед 7 ситорачаи парчамро месӯзем бо ҷувори мака. marhamat. кӯшиш кардем ки хӯриши мо бо парчам монанд шавад. шумо кӯшиш кунед ки аз ин ҳам беҳтарашро тайёр кунед. Xeyli خوب. Aknun navbati chi rasidaast Muzaffar? акнун вақте расидааст ки чашида бинӣ хӯриши тайёркардаи ман бо чӣ андоза болаззат аст ё не. Xeyli خوب. Xo'p, marhamat ba shuma changak. Shuma ham chashida bini. Muzaffar, باور کن خورشی که تو در دوره دانشجوییت فکر کرده تیار کردیم خیلی بالازت است و شاید که اشکامی زیاد دانشجویان زیاد رو سیر کند و بهر اون دانشجویانی که این حال ما رو تماشا کرده استودن توصیه می‌کنم که حتما این گونه خورشی دانشجویی رو آماده سازید. تشکر.